салом тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бозии дастаи Равшан бо дастаи Паншер баргузор гардид ки бо ғалабаи дастаи Равшан анҷом ёфт. тибқи маълумотҳои ба даст омада дар майдон зиёда аз 13 000 нафар тамошобин буданд, вале ба гуфтаи масъулини клуби Равшан танҳо 2000 сомон ҷамъ шудааст. вале амалҳои анҷом додаи тамошобинон ба клуб бисёр зарари калон расонида ва майдонро балангор кардааст ва яке аз намояндагони дастаи Равшан аз ин амали онҳо бисёр ҳам нигаронӣ карда аз онҳо хоҳиш кардааст ки минбаъд дар бозиҳои оянда тартиботро риоя кунанд. чӣ хеле ки дар урфияти мардуми мо мегӯянд, сухан аз даҳони луқмон хуш аст. бинобар ин мо суханони намояндаи дастаи Равшанро гӯш мекунем. марҳамат бубинед ва хулоса кунед. салом алейкум мухлисои Равшани клуб, ҳаматунда ғалаба муборак боша. боя бори дигар агар бовар кунед накунед, аями рӯзи ид мо намоза хондему дами стадионем. оли хонаи не акам рафтем, не хонаи апам рафтем, не хонаи хисрмо, не хонаи хишно, ягон ҷо ид накардаем. мо рафтем дами стадион, фақат стадион асос кардем ки як касам бибинем га ҳақиқатан да ҳамиё меҳнат кисам. дина қатӣ бозӣ Паншер бозӣ кардан, 15 000 одам дуромай 2000 сомон шидай. ма 20 коргар дорум, бози ман авора меонам тамошо кунед. ҳами як хел мухлисот илтимос як хелет гап мезанӣ, мегӯй ки ҳами Равшани клуб поли дар ихтиёри ту аст, поли миёи Равшани клуб спонсорӣ мекунӣ. бози як сум ёфтан осон нест. ин мардакои қадар гоҷи шариф меяк дар клуб хизмат кесай, барои клуб стадион кесай, академия кесай. охир бози ҳами гоҷи шариф партияш ягон таътил намеоям калон дар дастгирӣ ки камтар ҳами одамои медроян калонсоло як камтар пеш пасша нигоҳ кунам, буган ин мардак хай нашкан иҷо сумра аз худ кардиян. ман ҳамаи мухлисоро дар назар надорам, нест аз мухлисое ки ҳам хелӣ мекунам, не ки илтимос як хелет гап мезанен дар сайто худи менависонен, мегӯен тамом клуб логотип шалиша ки тамом мои хелӣ логотип ана ки мои тари Равшан бой метани чия мекуна. ҳами стадион дуромадӣ 20 коргар кор мекунан, сум бите бидро авачамо хов дорем, хов накардем ай рӯзи. илтимос стадион дуромадӣ наза нашкан чизора. ман ҳами видеоро специально мекунам ки ҳами як хелите бубинен, оли бо ман медонам ки дар таи комментария бо аргабаргаб менависонем. 2000 сомон ай 15 000 одам. хай ака илтимос сум битем бидроин ака дигаи хелӣ ҷамо меҳнат кестем. ина шикастагӣ ва мусро ҳамаи сари қатиё ман коргаран. охир аз назари шумо амалҳои анҷомдодаи тамошобинони дастаи Равшан дуруст аст? марҳамат фикратонро дар комментария нависед ва хулосабарорӣ кунед.